Инак гурӯҳи Ғарибшоро даъват мекунем, ки аз рӯи шарти аввали озмун ҳунарнамоӣ кунанд. Гурӯҳи Ғарибшо рӯи саҳна, марҳабо. Ассалому алайкум, падарон, модарон, апаҳою акаҳо, братишкаҳову сестришкаҳо. Хуш омадед ба базми ханда. Мана рақами ман 03, Ғарибшо компания. Ман боварӣ дорам, ки шумо ҳами додаракатона намеранҷонеду ҳами толори кохи борбат мошини 07 гирифта кабем ба Ғарибшо компанияю ба гач ба мухлисоя савол карда хун карда мебуро. Барои ҳамин гап як қарсак шавад. Ишоналлоҳ, ман ки калон шудам, депутат ки шудам, ба ҳамаи шумо аз маркази шаҳр як хонагӣ тӯҳфа мекунам. Аку барои ҳамин гап як қарсак шавад. Чи, аку бовар кардед? Кадом депутат ваъда кардасту ба ваъдааш вафо кардастам? Лекин ман ба ваъдаам вафо мекунам. Духтарои ҳозира, шумо ба мураме. Аз ҳама зеботарин зан дар олам ин духтарои тоҷик, занҳои тоҷик. Аллакай фаҳмидам. Мана апам ба мурам, аз сурмакҳои чашмо додар табкишае. Мана дур намерем, Хитой. Мана чашмошам, ҳаминам чаш шуд ми, ака? Не, ҳаминам чаш шуд ми? Пичоқ семечка барина. Ҳаминам чаш шуд ми? Чашмои духтарои тоҷик. Мана шафтолу барин. Мана ана ина чашм мегӯям, на, ана ина чашм мегӯям. Барои духтарои тоҷик, барои занҳои тоҷик як харсаки баланд. Ана мо ба қариби Хуҷанда меҳмон шудем. Не ки ман ҳами як чия пеши ҳами сухан гап занамда, ҳами духтарои тоҷика ку кампирош ба ҳам гап гирифт. Хуҷанд ба меҳмон шудем, як кампир касал хоб. Сурайё, Муҳайё, Ғаффор, пешамба мебуромадед. Хай, омадиян. Гап задитон, буваҷон, чӣ шуд, чӣ шуд? Бачаме, пешаи мурданам як васият тактун мекунам. О, гап занитон, бува, гап занитон. Бачаме, шу мефора. Хай, духтаршам гуфтааст, ки охи, буваҷон, о шумо о ту бемору, о чӣ шу мекунед? О майлашама хеста наметонед? Э, бачаме, кори ту чӣ? Бо дар ҷавоб медонӣ чӣ гуфтааст? Кори ту чӣ? Ту биёвуш, хеста ки натонам, хорафта метонам дия. Боз мана як занак синни шуш гуфтааст, ки мардак, аку золӣ кардада, мардак, ман консерт мерам. Намери, гуфтодам, намери. Не, ман мерам. Намери, гуфтодам. Не, унҷам ба Садриддин чик мешад, ман мерам. Не, намери. Ту мана консерти Шабнам чикма намондӣ, манам ту як консерти Садриддин чикма намемонам. Не, ман мерам. Намери, гуфтодам. Не, мерам. Мерам. Намери, гуфтодам. Ало куро, шумо куҷо ба? Аллакай ман намерам. Ана ку ба ҷанҷол мешавад. Агар ҳозир ку як қарсак шавад барои духтарои тоҷик, ман як шеър мехонам. Касе розие, қарсак бизанам. Духтарои ҳозира ҳозир доранд як брук ё ягон футболкаи тунук. Дар гарданшон овезон ягон марка телефон. Мегӯй компания чиай, ба ноз мега Вавилон. Агар ки ту зангирӣ, номероша мегирӣ, қатиш мешавӣ шинос, карта мекана халос. Аввалш ало ало, баъд мемонӣ дар бало. 10 секунда сар меша, гӯшу майнат кар меша. Бо ҳамин духтарои қишлоқӣ дига кай гоҳ меҷӯшанд? Ӯо ҳам мода меган, куртаи танг мепӯшанд. Аввал меган лобай ҷун, ай уда нест меҳрубон. Дар охири гап мега се додарак бизгарам. Ана сар меша ҳаёт, мекуната банкрот. Дар гӯшакот мепара, ай шоти ту мечара. Баъзеҳо доранд атлас, мана мана, баъзеҳо доранд атлас ба таври куртаи миллӣ, ё ай зону боло ҳай, ё дубардаридакӣ. Қанта бизан атласпӯш, мара накун фаромӯш. СМС роӣ бикун, 07 гирад сиёвуш. Дар чашмошон сирмаву туш, 3 кило шикатура, шаки далдалаву рӯш. Неки и ҳилаи зур, хушрӯ мешавен ба зур. Саломат бошед. Қарсак, хеле зебо. Ман гап занам ми? Ё ҳама гапҳо мара шумо гуфта тирмонед? Бори дигар хотиррасон мекунам, рақами ман 03, Ғарибшоҳ компания. Хун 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 хун. Рақами ин ҳунарманд 03. 03-ро ба ҷои матни СМС бигиред ва ба рақами 1617 фиристонед.